салом бонувони зебо, салом духтаракҳои хушрӯ, шогирду, апоҳо, хоҳаро, модаро, ба ҳама салом. пеш аз корро шурӯъ кардан ва ба шумо давоми ҳамин куртаро фаҳмондан, инро гуфтанӣ ҳастам, ки бонувони зебо, он касон ки дар Россия ҳастанд, як канал ҳастааст, канали Лайли Дузанда дар ҳамин YouTube. ба ҳамавай даромада обуна шавед. Он дузанда дар он ҷо либосҳои миллӣ медузад, либосҳои европейский стили, цыганский, вечерни платьё медузад. Бо аз материалҳои фурӯшӣ дорад, аз паплину, гирбишину, ҳама чи материалҳои фасон дорад. Даромада дар каналаш обуна шавед. Дар комментарияҳояш нависонед, ба шумо номери ватсапша метиҳад, шумо метавонед бо ӯ ҳамсӯҳбат шуда заказ кунед. анакнун духтаракҳои хушрӯ, нашод комментариҳоятон, ки шумо ба ман гуфтед, ки қадар апа шумо милкша лавдоманӣ кардед. Не охи, ман лавдоманӣ накардам. Ман лавдоманӣ редка медузам, ки ҳам материал худаш лавдоманӣ боша. И мана материал, мана милкша диде дабаршай, мана кушодишай. Мана и дуюм частиш, ки айбараш ман бировардам, анаҳа. Инаи лаби материала, кушодии материал, кушодишай. Ду милкаш ай ду тараф мея, мана ай ду тараф милк мебиёя. Мана я милкаш ай тараф, и милкаш ай тараф. ай мобайн ай кушодиш гирифтам, ду тақсим кардам, кушодиша 73, 75 монда, ҳамин ду тақсим кардам, и тарафаш зиёдтар монду, и тарафаш камтар. Аз камтараш мо остину эзор мебарорем. Ина милкаш дабаршай. Мана я милкаш дабаршай. Диде милкаш дабарш мебинем, дарозӣ қадашед. Ина дарозиш, инаи кушодиш. Ҳозир ҳамҷа гирифта ду тақсим мекунам. Ина ду тақсим мекунам. Баъд дарзои барша медузам, лаби домана таҳ мекунам. утю када тайёр карда, баъд пешака чихел пеша буридан, таги кашашро, тагои остинашро буридан, чихел ҳамҷояшро бо ба шумо нишон медиҳам. Илтимос фақат бо диққат гӯш кунед ва то охираша тамошо кунед, мефаҳмед. ана хоҳаракҳои хушрӯ, барои куртара давондум, лаби доманам духтам, утю када тайёр карда, болои ҳам ду қабата ховондумша барои буридани таи каш. Неки як чизро гуфтаниам, ки барои бисёре мегӯянд, ки чи ба пеши доманаш боло мера ё ки пеши пушташ кашол мера. Ман намхе қариби 1 сантиметр поёнда ман намхе ҷо мондум. И пеша, и қафо. Аз боло боқимондаша аснаровка кардам, бировардам. Анакнун ҳозир таи кашро буриданаша ба шумо мефаҳмонам. духтаракҳои хушрӯ, вақте ки бари пешон, мисол синашон калон бошад, 7 сантиметр мемонем. ғайри занаки калонсол аст, на он қадар калон мемонем, 6 сантиметр. Бо духтаракҳои камтар харубтарда 5 мемонем. Анам хел ҳозир 6 монда, баъде ки аснаровка кардем, боло туғри кардем, манам хел 6 мемонем, хат мекашем ва манам хел 7. Барои чи 7? Барои ки пешаки остин бо мо 16 сантиметр дорем, ку манам хел мана 16. Манам хел то инҷа нимкулла ки кашидем 23 мешава. бо дарзо қатӣ медузем, камтар мешавад. Бо вақте ки остина часпонданда, бо камакага мебурем. Барои қа саросимаи буридан нашавед чиқачуқур. баъд як хело дар комментария нависондан, ки барои чи ҳами қади куртаи мо мекашад ё ки боло меравад. Барои чи ҳозир мегӯм, вақте ки анаиҷара калони баъд мемонем, ку мана хе истар мезанем, инаиҷа мана хе мезанем, ку анаи қатъи остин мехеза. фаҳмиден? мехеза. вақте ки майдаи баъд мезанен, манхе майда мезанен, секунҷа мезанен, анаи пеши синая мекаша, мана инҷа рахе кашида места. ҳамҷам туғри рашотона гиренда, бояд аз таги сина бояд анқа бошад, на ҳамаш дан майдаю калон бе, вай размер дора. размерои мисол майда да 5, размерои сина калон да 7, манхе стандарт да 6. ина ҳозир ман инҷа 6 мондум, аинҷа 7 мондум. Инёш дар кор нест мона. Анаёш ман шумода нишон додум. Ана инҷа боя борга мегум 7 мемонем. Ҳамина полукруг, секунҷа не, манхе полукруг мекашем ва мебурем. Ой, қайчимам кунчида. Ай дастай ҷойнигино. Анахе мебурем. Диде нахе кулулаак омад. Мана. анаки духтаракҳои хушрӯ, вақте ки таи каша кофтем, анаки ҷара чен мекунем. Кани мебинем, ки чанд сантиметр пешаш дарозӣ мекуна, ё пуштакаш. Пеши мо 8 сантиметр, 8 сантиметр ҳамҷа намераса. пуштаки мо рости баъд неста ним, кулулая камакак. Барои ҳамқа ман пеша 7 сантиметр мекувам, пуштак дитами байнша 1 сантиметр мерасам. анаки вақте ки порак бриданда фаромӯш накунед, ки мо
1 сантиметр поёна зиёдтӣ мондагӣ бидем. Ана ҳами пеш меша. Бо путат накунем ки ҳами дароза дар тарафи қафо монем. Ина мо айсини дарна, ина чи дарнангиша тарафи пеш мекунем. Ана хел меша. Ана ҷа ракози ровна 7 сантиметр монда мебарем. ана духтаро бине бо аборига вақте ки 7 сантиметр мондем баридем, ан хеле слишком ҷа чиқри бад наёна, ани иҷа набарем бо нукша. Ан хе омада нукш да броен. Фаҳмиде ина 7 сантиметр ман ҳамҷара ан хе кашидам ина. Дарав банша расечка монем. На пуша 1 сантиметр хат кашидам. Камакак. Анам хеле мобайна камакак мегирем. Уям толавша намерем. банша дарав расечка мемонем. Акнун духтаро рости гап ман чанд сола ина дузандагӣ мекунам. ҳолам ҳами пеша хат мекашам ручка қати ё ки вай қати 1 сантиметри монда хат мекашам. Ман ай тараф яъни оҳанакша монда нем шумо хай ручка қати фарқш неста як чен ями оҳанак монда анам хе хат мекашам ки гирдиш маълум шава. Ай рӯи ҳами медузем ки ҳамаш як хел мебия 1 сантиметр ина худаш ровна. Ай тарафи оҳан 1 сантиметр менам хе хат мекаше. ҳам пеш ҳам пушта анам хеле карда мере. Вақте ки қада ду қатор зборка давонде байнашро дар байн туғри када медузе. Аввал лаб ба лаб медузе, баъд аз тарафи чапа гардонда ба болои алами хати кашидагитон медузе. Мел қати накаше, ручка қати каше, бо ручка қати метава. Дар наворҳое ки пештараи ман ҳамаш ҳаста. Чихел ман ба ручка хат кашида, ай ручка духтестам. Бо ба ман савол дорад ки шумо чӣ хеле дузандае ки ба ручка мекунед. Рости гап ман ҳолам ба ручка мекашам. Иҷ гап неста. Ҷояш ҳаста ки дасти қати ҳам медузам. Дар тавги мошина намебарам. Анам хел монда 1 сантиметри, 1 сантиметри анам хел кашидан мегирем. Анам хел. баъде ки ин тараф ҳамаша кашиде, нигинадор боша, нигинаша тоза куне, ду қатор строчка анам хел дута строчка давоне. Якташ мана инстар, якташ байн шонда 1 сантиметр ҷо боша. Барои ки мо 1 сантиметр якум ҷа пеш пушт ҷинҷа карда часпонда, авирлок зада, баъд дарун будагӣ ҳамун ҷое ки дарз мондагия дар тарафи астарак дасти қати медузем. ана духтаро кокеткаро часпондем, утюг кардем. Дырношан хе духтам. Ин дарза дар астарак духтам. Ана кокеткаи мо анам хе тайёр шуд. Ана пуштакаш. Оли дар охир баъд нишон медиҳем ки пеш ай пушт чанд сантиметр дарозӣ карагия. Дета минимум 2.5-3 сантиметр пешаки ман ҳоз дароз омадагия, сина мебардора. Я баъд дар охир вақте ки остина часпондум, оли бо навор мегирам. Навора дар бораи остин часпонӣ навор мегирам. баъд дар охир бо ҷоҳои ки шумо савол додагин ҳамҷоро мефаҳмонам. Ба ҳамин имрӯзаш кори мо тамом. Ана акнун гуфти гапҳо қисми сеюмашро интизор шавед. қисми сеюмо остин часпонӣ.